ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Дӯстон, имрӯз 14 ноябри соли 2024 ина навор кардем баъри шумо. Хулас, имрӯз мошинои хуб гирифтагем. Наворош хати ҳастай, тамошо кунед, бароҳат бошед мардоро. Мошино ҳаст, чихел ки дар комментария шумо нависонен, Танген ҳатто мондагем, Тико ҳаст, Дайво Некси ҳаст мардоро, Кемри ҳам мондагем, хулас BMW ҳам ҳастай. Opel Astra G ҳаст. аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дӯстон. Агар ки шумо мақсад дошта бошен мошин ва ёки хона ва ёки замин барои дар эълон гузаштан, барои реклама кардан, метавонед ки ҳатман ба рақамҳои рӯи навори мо занг бизанед дар WhatsApp. суратҳоша тариқи маълумотош метавонед ба мо равон кунед. Дар наворҳои оянда насиб боша мегирем, реклама гузориш мекунем. Дар ҷои бароҳат бишинед дӯстон, навори имрӯзаро ба ҳазур тамошо кунед. агар меҳмон бошӣ бардор, лайк подписатсияро фаромӯш накун. Ассалому алайкум бародарои азиз, боз як эълони дигара ба самти шумо мерасонам ки ҳамин ака мағозаи гӯшт дорад, яъне дар шаҳри Москва Ангар Сити мега, торговая улица, рабочий посёлок, Заречье. рақамаи акаро мондагием 95 ба +7 сар мешавад 184 54 36. дар ҳамин рақамҳо акаам ҳам WhatsApp дорад ва ҳам дастии расӣ. ҳамаи намуди гӯшти ҳалол ҳастай бародарҷоно. гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд, гӯшти мирғ. боз як хубии дигар дорад, хубии калон дорад ки мақсад хариди калон кунен, агар даставкаш бесплатни мешавад. ака хариди кам бошад, мега акамон роҳкирои мошина хитон метен, ҳамаш бо дист киштагиай, бо дист ҳалол кардаги аст бародарои азиз. касоне ки харидорӣ ҳастен, ҳами акамон мардими хидмонай, аз тоҷики хидмон. боз ягон ки 1 кило ним килои дигар зиёдтарак метатон бародаро. местоположениша мондам, тамошо кардем хитон. ина марҳамат, гӯштҳои тару тозаи аз кадом ҷои гов ёки гӯсфанд маҳхултон боша, агар ҳами ака мебара метамақсад. ина марҳамат, ҳатман акамонда занг бизанен, то чанд килоера мехарем мардоро. ҳами ака ҳама вақт дар хизмати шумоай. марҳамат, мардуми хидмонай, тоҷики хидмонай. занг бизанен, рафта гӯшта бигирен дасташ. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Сауdo TV ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳои азиз. ба эълони якми имрӯзаон мегзарем дӯстон. эълони якми имрӯзаон Дайво Тико. ина баъри шумо Дайво Тико бардоро дар комментария нависанед. шумо дар ноҳияи дӯстӣ қарор дорад. айни ҳол акамон навор кардан, равон кардан. солаш 1996. абё моторша бигирем, агар ягай бардоро. вообще мошинча камрасходай. холи бензинай, бензини холи. нархш 10,000 сомонӣ, боз муомила карда мешавад бардоро. ана марҳамат, касоне ки мақсад мошини камрасход биковен, ина 10,000 баъри шумо боз муомила. не ки дӯстон и документ надора. рақамаи акаон 988 27 9205 дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. агар ки харидори конкретни бош мега, боз муомилаи хуб ҳам дорад. фақат харидоро занг бизане, мега харидороро жда дорем. ина марҳамат дӯстон, касе Дайво Тико да ҳавас дора, баъри шумо Тико боварӣ дорам ами мумкин 8000 дам бататонда. ба эълони дуюмон мегзарем дӯстон. эълони дуюмон Танген ки равон мон кардан. акира гӯш кунед дӯстон. солаш 2007. иам дар ноҳияи дӯстӣ қарор дорад. абё мотори иам як. ҳамин Тикое ки пеша ин навор кардем, акамон ду тамошин дошт. мақсад Тикошам равон кард, Тангеншам равон кард бардоро. ина 2007 дар ноҳияи дӯстӣ. абё моторш ягай, бензин плюс газ. нархш акамон 15000 сомонӣ мега, боз муомила карда мешавад. документош солона ҳастай бардоро. як сола документ кардаги, утилизатсия кардаги мошина нахадуай мегири ҳай мекунӣ. хайр, рақамҳои акамара гуфтам, хайр бор дигар мегумтон бардор. 988 27 9205 дӯстон. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
идам фақат харидоро занг мезанен, насиб боша ягон фикри дига мекунад, вариантҳои алишам ҳаст. ба эълони сеюмон мегзарем шер бачаҳо. эълони сеюмон Opel Astra G солаш 10,000 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. айни ҳол абё моторша бигирем агар 1.6 бензин плюс газ нархша 55 та мегакамон боз муомила карда мешавад. рақамошона мегӯм тон 200 43 43 58 ай рақамода дастӣ дорад. рақамҳои ватсапаш ба плюс 7 сар мешавад 911 097 91 92 анайда ватсап аст шер бачаҳо. марҳамат касе дай маъқул боша Opel Astra G имрӯзамон ҳатман занг мезанед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ходовоиш мотор исӯса ҳамаш конкретняй боз муомилаи хубам дорад. ина марҳамат фақат харидору занг мезанед шер бачаҳо. рафта насиб боша калитои мошина ай дасташ бигирен. Astra G имрӯзамон гуфтем 10,000 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ай. занг занед ҳатман муомилааш аз номи канали май шер бачаҳо. ба эълони чорумон мегзарем дӯстон. эълони чорумон боз Opel Astra G ира солаш 2004 ай. дар ноҳияи восеъ қарор дорад. айни ҳол акаман 60,000 сомониш мега. бензини холи айнекин холи бензин абё моторш 1.6 коробкаш механика дӯстон. рақами акаун 987 37 27 96 дами рақамо ватсап аст ва ҳам дастӣ шумо метавонед ки занг зан муроҷиат кунед. балонош 80%, расходаш 8 литр. мошин камтарак бо арзон карда мешавад, яъне кор ҳам дорад бардоро. Неки документош 100% муомилаи хубам дорад. марҳамат Astra G имрӯзамон дар ноҳияи восеъ нархаш 60,000 гуфтем. ҳатман занг мезанед акада, агар ки маъқултон боша бирем бигирем, маъқултон набоша бардоро метавонед ки занг назанед. ихтиёртон желани шумо. ба эълони панҷумон мегзарем шер бачаҳо. эълони панҷумон Daewoo Nexia солаш 1996 дар ваҳдат қарор дорад. айни ҳол 12,000 сомонӣ бензин плюс газай. моторша дарунша хитон бардоро дили ҷигари муштарӣ надиден. бензин плюс газ, кузов седан, абё моторш 1.6, коробка механика. Дарун салон тозай, кожа нест неки. Коробка механика дӯстем гуфтем бардоро. рақамо 30094006 дами рақамона акамона ва ҳам ватсап ва ҳам дастӣ дорад. срочна фурӯшай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ходовой 100%, ду табалони пеши ақиб 70%. документаш бучитаге. ина марҳамат касе да маъқул бошад Daewoo Nexia имрӯзамон дар ваҳдат даст. ҳатман занг занед камда муомила кунед, муроҷиат кунед хулос. ба эълони шашумон мегзарем шер бачаҳо. эълони шашумон боз Daewoo Nexia бари шумо солаш 1996 дар шаҳри Душанбе айни ҳол. нархша акамон 15500 сум мега, боз камтар дига муомила кам мешавад. бензин плюс газ ай бардоро, кузов седан, абё моторш 1.6, коробка механика. рақами акамон 003 33 03 92 дӯстон. дами рақамон ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка, ходовой, балон, чашко ҳамаш 100%, яъне ки кандаги хурӯҷдаги пуштидаги надорад. бо плюс ида бардоро 1 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. ина марҳамат агар ки маъқултон боша дар рай рӯж гаштагиай дар шаҳри Душанбе мошин дардаш камтар ай назар ба дигаро. ба эълони ҳафтумон мегзарем шерӯинар. эълони ҳафтумон BMW 5 Series солаш 1998 ваҳдат дай айни ҳол чӣ хеле ки аблошкаи навора мондем ки BMW гирифтагим 98 32000 сомонӣ. дар ваҳдат 32000 сомон нархаш бензин плюс газ, кузов седан, абё моторш неки 2.8 бардоро. коробка механика. рақамои акамона мегум то 909 20 88 20 дами рақамо ба ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. ҳатман занг занед муомила ки муроҷиат кунед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. берасход 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хулоси гап боз маслиҳат мекунем бардоро, бо муомилаи хуб ҳам дорад. ина марҳамат 98 сол даст, солаш кӯянай бад нест. ҳатман агар маъқултон боша занг занед акада, рафта мошина ай ваҳдат бигиред. ба эълони ҳаштумон мегзарем. инак
اعلانی هشتمان BMW 5 سریس ایش 5 سریس دوستان سال ای 1995 عین حال در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخ شکمان 40,000 سومانی میگد. خالی بنزینای کوزویش سدان ابی موتور 2.5 коробка автомат 4 дар електропакет خلاص мультирул ҳама кор мекунад. коробка автомат гуфтем. рақамҳо 918 56 11 96 дӯстон дар ҳамин рақамҳо ба ҳам ватсап ба ҳам дастӣ. мега ки биё мошина аз наздик бибин. усто биги биё бародар. исусия мошина ҳайки ваҷдини ки агар ки маъқул боша бародар 40,000 бо муомилаи хуба мекунем. марҳамат BMW 5 серия шербачо 40,000 сомонӣ агар зудтон бираса марҳамат. наҳм эълонмон дӯстон. эълони наҳмон Toyota Camry ки дар свети золотои ранг дорад хулос. Toyota Camry солаш 2001 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нарх шакам 53,000 сомон мега боз муомила карда мешавад. бензини холӣ кузовиш седан абё мотор 2.4 бардоро коробкаш механика. рақамҳои мобайли акамона мегумтон 409 79 79 47. ҳамин рақамҳода ватсап ва ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. абё мотор коробка хадавои ҳамааш мақсад ҷоштай. мошин зайгӣ китидагӣ хироштагӣ надорад хулос ҷиммидагӣ нест. корпусаш чотки дар ҷошай. эълони даҳумон намегзарем шербачо. эълони даҳумон хундаи саната солаш 1997 и беҳад эълонмон иш эълони хуб мешавад. хишру гӯш кунед. дар шаҳри Душанбе нархаш 33,000 сомонӣ боз муомила. бензин плюс газ кузов седан абё моторш 1.8 0 Opel Isuzu фарқ мекунад. коробка механика. рақамҳои акаон 003 88 84 11. срочно фурӯхта мешавад мега каси харидора як нархи мусулмонӣ кинем бардоро. беинсофӣ бадам намекунем хулас. документҳо нав кайгӣ мегӯянд на хаду гаштестай мошин. ина марҳамат дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам. ин хеле мошинора танҳо автотиви баҳри шумо пешкаш мекунад. баҳри меҳнатҳои мо шербачаҳо лайки подписиро фаромӯш накунад агар ки меҳмон бошед дар ҳамин канал. марҳамат акада занг бизанем муомила кунем боз. эълони 11-мон намегзарем шербачаҳо. эълони 11-мон Hyundai Elantra ки солаш навай 2006 хулас 2006 дар Фархор қарор дорад. айни ҳол нархша акамон 44,500 сомонӣ мега боз муомила карда мешавад. бензини холӣ кузов седан абё моторш 1.6 обычна коробка механика дӯстон. рақамҳои акамона мегумтон 902 66 66 85. ҳамин рақамода ватсапай. устора биги биё мега бародар ба Фархора мошина бибин аз наздик. исус як ваҷдени ки я ҳайки агар маъқул бишава калтои мошина метавонад мақсад муомила мотухӯрӣ бигирад. тамом. ина марҳамат занг зана акада муомила кунед. ба эълони 12-ами имрӯзаон мегзарем шербачаҳо. эълони 12-мон Hyundai Sonata ки солаш 2006 дар шаҳри Душанбе. айни ҳол нархаш 57,000 сомонӣ боз муомила. гази холияй автоматически мақсад ай завод бромай гази холияй ҳамаги кузов седан абё моторш д коробка автомат. нархаш 57,000. рақамҳои акамон 94 25 50 28. дар ҳамин рақамҳо ватсап ва ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 7 моҳ тонировка то охири моҳи декабр ҳуҷҷат утилизатсия дорад. расход надорад. умуман фақат ҳай мекунӣ тамом. срочно маблағ лозима мега алиш намешавад. вариантҳои алиш умуман надорад. харидори аниқ боша дар назди мошини савдои хуба мекунем. ина марҳамат шербачаҳо бардоро Hyundai Sonata имрӯзаон 2006 май солаш. маъқултон боша занг занен ҳатман муомила кунед. дӯстон дар ҳаминҷа ба анҷоми барнома мерасем. баъри меҳнатҳо як дона лайки подписар дар канал фаромӯш намекунед. агар ки шумо ҳам дошта бошед хона мошини ва яки замин барои дар эълон гузоштан марҳамат рақамам дар рӯи навор мондагӣ. дар наворҳои оянда мисли ҳамин инсонҳо мегирем хона мошини заминтона реклама гузорӣ мекунем шербачаҳо. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед.
навори моро тамошо кардем. Аз шумо миннатдор ҳастем. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.